салом ба ҳама тамошогарони шабакаи оламии харид ва фурӯши мошинҳо. дӯстони азиз, ин рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошини фурӯшӣ дошта бошед ё ҳар чие ки фурӯшӣ дошта бошед, метавонед бо ин рақамҳо рӯй кунед. ҳатто хари фурӯшӣ ҳам дошта бошед, метавонед танҳо бо тариқи вайбер аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки равон кунед. дар навори имрӯзаи мо ва шумо 12 мошини фурӯшие барои ҳамин ошноро то охиршона тамошо мекунем. ҳатман дастгирӣ мекунем, лайкҳои бо видеоро фаромӯш намекунем. рафтем. инак тамошогарони азиз, пешкаш шумо Opel Caravan. мошин дар душанбе қарор дорад. объеми мотораш 1.6. кузаш универсалай, приводаш чӣ гунае ки медонед пеш мебошад. рангаш чӣ гунае ки дидаисед бури хокиста ранг мебошад. объеми мотораш 1.6. соли бароши мошини 1996, нави сӯзишвориш газ ва бензин мебошад. коробкаш механика, ҳолати мошин бениҳоят хуб аст. ягон камбудӣ надорад. нархш боша 23000 сомонӣ. бо курси ҳозира 159000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. боз савдоам мешавад. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. оё мехоҳед шумо дар муддати 1 дақиқа соҳиби 1000 рубл шавед? ссилкае ки дар таги видео мешавад, дарояд регистратсия бикунед ва дар вақти регистратсия дар ҷое ки промокод мебинед бо ҳарфҳои калони англисӣ нависед олам. шуморо барои як регистратсия кардан зиёда аз 1000 рубл бонустон медиҳанд. дарояд регистратсия кунед. агар накарда бошед, ссилкаш дар таги видео. шансро аз даст надиҳед. дарояд регистратсия кунед ва шумо бурдборӣ хоҳонам. оламӣ. инак тамошогарони азиз, мегзарем ба мошини навбатӣ. агар хоҳед раҳмат гуфтан, ҳатман лайкзорӣ кунед. газ 2410 волга. мошин дар душанбе қарор дорад. объеми мотораш 2 нави сӯзишвориш газ ва бензин аст. кузаш седан аст. рангаш чӣ гунаи десе сиёҳ мебошад. соли бароши мошини 1988, приводаш пеш мебошад. коробкаш механика, ҳолати мошин бениҳоят хуб аст. мошин фавран фурӯхта мешавад. нархш бошад 30000 сомонӣ. бо курси ҳозира 208000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. мошини фурӯшӣ дар ҳисоб қарор дорад. ваз 21099. аккумулятораш навай, краскаш нав зада, гайнави сӯзишвориш газ ва бензин дорад. документош 10 моҳи дигар аст. фақат техосмотр надорад. 3 баллони нав дорад. средний расход дорад. приводаш пеш мебошад. кузаш седан. объеми мотораш 1.5. соли бароши мошин 2002. нави сӯзишвориш хеле гуфтем газ ва бензин мебошад. кузаш седан. коробкаш автомат мебошад. нархш боша 8000 сомонӣ. бо курси ҳозира 55000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. ҳатман занг занед. Lada 07 ваз 2107. мошин дар норак қарор дорад. объеми мотораш 0.6 мебошад. соли бароши мошин 2005. приводаш қафоай. нави сӯзишвориш бензини холиай. мотораш тозаай. кузаш седан. рангаш чӣ гунае ки дидаисед сафед мебошад. коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. бо савдоам мешавад. центр замок кор мекунад. самбуфер ҳама чӣ дорад. бо савдоам мешавад. нархш боша 20000 сомонӣ. бо курси ҳозира 38000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак бачаҳое ки бисёр матиз хоста будем, марҳамат. мошин дар кӯни бодом қарор дорад. объеми мотораш 1.2 Daiwo Matiz. соли бароши мошини 1998 мебошад. приводаш пеш. нави сӯзишвориш бензини холиай. кузаш хечибекай. рангаш сирх мебошад. коробкаш механика. дар ҳолати хуб мошин қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. барои маълумоти бештар рақамҳо дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. нархи мошин 15000 сомонӣ бо курси ҳозира 4000 рубл. мошин чӣ хеле гуфтем дар ҳолати хуб қарор дорад. боз савдоам мешавад. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед.
инак пешкаш шумо мошини фурӯши Daewoo Tico мебошад. мошин дар шаҳри Туз қарор дорад. объеми мотораш 1.6 соли бароши мошини 1998 мебошад. приводаш пешай. нави сӯзишвориш газ ва бензин мебошад. коробкаш механикай, кузаш хечибек мебошад. ҳолати мошин бениҳоят хубай, рангаш сархи баклажан мебошад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. мошин ҳамаҷош 100% дар назди мошин бо савдо мешавад. нархш боша 20 000 сомонӣ бо курси ҳозирияти 38 000 рубл мешавад. мошини фурӯшии Daewoo Lanos. бачаҳое ки ҳамин хел мошинро парсида будем, марҳамат, ҳатман дастгирро фаромӯш намекунем. рафтем. мошин дар хуҷанд қарор дорад. объеми мотораш 1.6 соли бароши мошини 1997. приводаш пеш, нави сӯзишвориш газ ва бензин. рангаш чӣ гунае ки дидем сафед мебошад. коробкааш механикай, кузаш седанай. ҳолати мошин бениҳоят хубай. мошин ягон камбудӣ надорад. нархш боша 12 000 сомонӣ бо курси ҳозира 83 000 рубл мешавад. боз дар назди мошин савдо мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак тамошогарони азиз, пешкаш шумо Nexity бениҳоят ҳолаташ хубай. мошин дар вахш қарор дорад. объеми мотораш 1.6 соли бароши мошини 1997 мебошад. приводаш пешай, нави сӯзишвориш газ ва бензинай, кузаш седан, рангаш чӣ гунае ки дидаи сафедай. коробкаш механикай, состояние мошин созай. телевизор, задни камера ҳамаша дорад. нав мотор кардагия конкретни харидор боше занг зани гуфт соҳиби мошин. чӣ гунае ки дидаи дискош нормалиян, состояние мошин хубай. нархи 16 500 сомонӣ бо курси ҳозирияти 14 000 рубл. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак бачаҳое ки бисёр 06 мепарзем, марҳамат, ҳатман дастгирро фаромӯш намекунем. ваз 2106 мошин дар душанбе қарор дорад. объеми мотораш 0.6 мебошад. соли бароши мошини 1998. нави сӯзишвориш бензини холия. коробкаш механикай, кузаш седан, рангаш кабуд чопай. приводаш қафо мебошад. ҳолати мошин миёна ҳай. нархш боша 5 000 сомонӣ бо курси ҳозира 34 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. савдо дар назди мошин мешавад. мошини фурӯшии Toyota Mark D. мошин дар ашт қарор дорад. кадне надона ашт дар куҷоай? ашт дар тарафҳои хуҷанда бародаро. объеми мотораш 2.5 соли бароши мошини 1996 мебошад. приводаш пешай, нави сӯзишвориш дизелай, яъне солярка. кузаш седан, рангаш чӣ гунае ки дидаи сабз мебошад. хеле ки дастуратдошти дидаи мошин бениҳоят дар ҳолати хубай. ягон камбудӣ надорад. чӣ гунае ки дидаи коробкаш автомат мебошад. нархш боша 25 000 сомонӣ бо курси ҳозира 173 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумоти бештар занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Mercedes-Benz S классики фурӯшӣ. мошин дар душанбе қарор дорад. объеми мотораш 1.8 соли бароши мошини 1994. нави сӯзишвориш газ ва бензин. рангаш сурх мебошад. коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад. мотораш 100%, ходовояш 100%, электропакет люк дорад. тв магнитофон, аккумулятор ҳамаш пачкай. хулоса мошина мешини ҳай мекунӣ фақат. бо савдо ҳам мешавад гуфт соҳиби мошин. кузаш седан, приводаш қафо мебошад. нархш боша 25 000 сомонӣ бо курси ҳозирияти 73 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак тамошогарони азиз, пешкаш шумо вазики бортавой. рангаш воин мебошад. мошин дар панҷ қарор дорад. коробкаш механикай, мотораш родной хирчай, приводаш қафоай. передок дорад. документош 1 моҳ шудааст буд шуданша. нархш боша 8 000 сомонӣ. барои маълумоти бештар рақамҳо дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед.
دوستان عزیز، نوار ما و شما در همین جا به آخر میرسد. اگر خواهید که ما رو دستگیری کنید حتما در کانال ابونه شوید و لایک زوری کنید. این خیلی برای ما مهمه. پیشروی کانال می شود و شما میتوانید آینده ماشین های خود را تستر فروشید. چقدر آدم بسیار شد در این کانال. برای همون حتما دستگیری میکنیم. در امان خدا باشید. خیر.